Ассалому алайкум, бародарои ҷон. Сӯзаи хубин, саломаттон хубай? Бародарои ҷон, имрӯз 25 июл соат 6:01 ба вақти саҳар. Ва бародарои ҷон, гуфтаниём курсии имрӯза 1000 рубли 71 сомон бовар накунед. Курси имрӯза 1000 рубли 71 сомон. Доллар бошад 72, евро бошад 16.84. гуфтаниём бародарои ҷон, лайк, подписатсияро фаромӯш наметонем ва ҳама вақт зинда ва обод бошед ва дар комментария бинависен фикрҳоятон оиди курс. Ва бародарои ҷон, як чизро ногуфта намонад, дар ҳар банк ҳар намуд сум метаҳанд 170 ва 171. худованд ҳаёти шуморо нигаҳбон бошад.